ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо ҳамрази абдулмаҷид ва марҷонаи маҳмадалӣ. имрӯз дар барнома натиҷаҳои форуми соҳибкорону сармоягузорони Тоҷикистону Миср дар шаҳри Душанбе. таҷрибаи нав дар парвариши дарахтони нодир ва сесозии майдони павлони дар мамлакат. майдони фароғ барои рақобати солим ба беҳтаринҳои озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоизаҳо тақдим гардид. таҷлили рӯзи оила дар Тоҷикистон, рӯҳияи фахрӣ бо армағонҳои ҷашнӣ. имрӯз дар шаҳри Душанбе бо иштироки соҳибкорону сармоягузорони Тоҷикистону Миср мизи мудаввар баргузор гардид. дар ҷараёни чорабинии таҳкими ҳамкориҳои судманди тиҷоратию иқтисодӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии арабии Миср ва ҷалби сармоя ба иқтисодиёти Тоҷикистон баррасӣ шуд. тафсилоти бештар дар гузориши Иброҳим Назролзода. дар меҳмонхонаи Румӣ мизи мудаввар бо иштироки соҳибкорону сармоягузорони Тоҷикистону Миср баргузор гардид. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур таҳкими ҳамкории судманди тиҷоративу иқтисодӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии арабии Миср ва ҷалби сармоя ба иқтисодиёти ҷумҳурӣ мебошад. дар ин раванд иштирокчиён вобаста ба фазои соҳибкориву сармоягузорӣ имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаҳои сайёҳӣ, саноат, кишоварзӣ, хӯрокворӣ, фармасевтӣ ва дигар соҳаҳо маълумот дарёфт намуда ҷиҳати роҳандозӣ ва тавсеяи коршарикӣ бо ҳамтоёни тоҷикистонӣ изҳори ҳавасмандӣ зоҳир карданд. мо намояндаи ширкати газ дар Миср ҳастем ва 6 ширкати Мисрро дар Тоҷикистон намояндагӣ мекунем. бори аввал аст ки ман дар Тоҷикистон ҳастам ва аз он шод ҳастам ки дар ин ҷо дӯстони зиёде пайдо кардам. чанд рӯзе ки мо дар ин ҷо будем ва аз бисёр корхонаҳои шаҳру ноҳияҳо дида намудем. аз меҳмоннавозии гарму самимии онҳо бисёр шод гаштем. айни ҳол мо бо якчанд корхонаҳо ва идораҳои давлатӣ шартномаҳои нави ҳамкориро низ ба имзо расонидем. сипас дар доираи баргузории мизи мудаввар байни доираҳои соҳибкорию сармоягузории ду давлат як қатор санадҳои дуҷонибаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. дар маҷмӯъ чорабинии мазкур дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳусни тафоҳум доир гардида байни ҷонибҳо мубоҳисаи хубу доманадор барои дарёфти роҳҳои нави ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ сурат гирифт. назрозода Иброҳим Баҳодури Истам, мақсади мақсад барои барномаи ахбор. дар ҳолати самарабахшу пурра мавриди коркард қарор гирифтани захираҳои мавҷуда Тоҷикистон метавонад ба истеҳсолкунандаи маводи суғ табдил ёбад. бо ин мақсад дар доираи сафари худ сармоягузорони ҷумҳурии арабии Миср ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноҳияи Балҷон омада ба фаъолияти корхонаҳои истихроҷи нафту газ шинос шуданд. гузориш дар ин хусус. ҷумҳурии Тоҷикистон бо захираҳои бои зеризаминӣ имкониятҳои васеъи таъминоти дохилӣ дорад. дар ҳолати самарабахшу пурра мавриди коркард қарор гирифтани захираҳои мавҷуда Тоҷикистон ба истеҳсолкунандаи маводи суғ метавонад табдил ёбад. махсусан захираҳои ғании нафту газ барои фаъолияти соҳибкорон заминаи мусоид фароҳам меорад ки тавлиди маҳсулоти дохилӣ тараққӣ дода шавад. бо ин мақсад сармоягузорони ҷумҳурии арабии Миср ба ноҳияи Балҷувон ташриф оварда аз ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Ҳасан компания ки ба коркарди нафту газ машғул аст дидан карданд. зимни суҳбат сармоягузории мисрӣ Осама Камол иброз намуд ки мо имкониятҳои васеъ дорем ва метавонем бо ин корхонаҳое ки ба коркарди нафту газ машғуланд маблағгузорӣ намоем. бо истифода аз таҷрибаи пешқадам дар ҷодаи коркарди захираҳои зеризаминӣ аз ҷумла нафту газ ояндаи наздик ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ба дастовардҳои эътимодбахш муваффақ гардад. ҳамрази Абдулмаҷид Дилшоди Хушбахт, ноҳияи Балҷувон, ахбор. идомаи ахбор. дар Тоҷикистон баъди омӯзиш вобаста ба хусусиятҳои минтақа парвариши ниҳоли дарахтони мевадиҳандаи ороишӣ мутобиқ ба хусусияти хоси минтақа ба роҳ монда мешавад. дар ҳамин замина бори аввал ба таври таҷрибавӣ парвариши дарахти павлоне шинонида шуд.
дарахти павлони дар саноати мебелсозӣ, асбобҳои мусиқӣ, киштисозӣ, тайёрасозӣ ва дигар корҳо ба таври васеъ истифода карда мешавад. Дар саҳни иншооти гуногун ва шафати роҳҳо низ онро ҳамчун ниҳоли ороишию сояафкан мешинонанд. Дар ин баробар дар сурати зич коштан он метавонад барои чорво хӯроки хуб шавад. дар сурати тибқи талабот ба роҳ мондани парваришаш павлоне метавонад дар 1 сол то 4 метр баланд шавад ва дар 7 сол аз мукааб тахта истеҳсол кардан имконпазир аст. зичи молекулаи таркиби он ба қариб ки ба металли алюминий баробар аст. аз ин хотир хело ҳам мустаҳкам аст ва ҳам сабук аст, ҳам ва қобилияти баланди эластикӣ дорад. аз ин хотир онро дар саноати сохтмон ҳам барои тайёр намудани дару трезаҳо ва инчунин асбобҳои лозимӣ ки аз чӯб сохта мешаванд истифода мебаранд. аз ҷиҳати самаронокии иқтисодӣ хеле самараи хуби иқтисодӣ дорад ва ҳам аз ҷиҳати муҳити экологӣ ки бинобар сабаби андозаи барги павлоне то аз 65 то 75 сантиметрро ташкил медиҳад. дар бисёр як аҳамияти хуби муҳити зист дорад. бо назардошти ҳамин хусусиятҳо бори аввал парвариши он дар қидаи таҷрибавии институти хокшиносӣ ва агрохимияи академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ба роҳ монда шуд. зимни машварати амалӣ ҳозирин дар асоси хусусиятҳои биологӣ ва технологияи тақозошаванда зиёда 100 ниҳоли павлони шинониданд. дар маҷмӯъ бо омӯзиши хусусиятҳои биологии растаниҳо олимон нақша доранд ки дар доираи тақвияти робитаи илм бо истеҳсолот ҳарчи бештар барои афзоиши маҳсулоти воридоти васкунанда заминагузорӣ намоянд. дар ҳолате ки мо бояд ҳамин дарахтҳо барои дарахтон ҳамчун ороишӣ истифода мебарем дар шаҳрҳо барои калон нашудани қади баланд нашудани он аз нуқтаи сабзиши ҳамонро аз қисми болои бояд бурем, чунки онҳо шохаронии зиёд кунанд ва барои истифода дар маҳаллаҳои шаҳрнишин, маҳаллаҳои аҳлунишин низ истифода бурда шавад. дар истеҳсолот инро дар мамлакатҳои хориҷӣ барои таҷҳизотҳои хона, яъне мебел, асбобҳои мусиқӣ ва дигарҳо истифода мебаранд. азбаски чӯби он сифати хеле баланд дорад, сабук ҳастанд, дар ҳамин истифода бурда мешавад. инчунин барои ҳамчун дарахти ороишӣ истифода мебаранд, чунки ин гули хеле зебо дорад, баргҳои зебо дорад. инчунин метавонад ҳамин гули зебои он шаҳди бисёр дорад. барои парвариши заманбури асал низ истифода бурда мешавад. аз ин метавонад асали аълосифат низ истифода ва истеҳсол карда шавад. дар қидаи таҷрибавии ваҳдати институти хокшиносӣ ва агрохимияи академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон бо назардошти шароити дигаргуншавии иқлим истифодаи замин ба таври намунавӣ ба роҳ монда шудааст. қабл аз ҳама парвариши ниҳолон ва аз як қида гирифтани чанд ҳосил дар нишебзаминҳо мавриди омӯзиши олимон қарор гирифта, натиҷаи он дар истеҳсолот ба таври васеъ паҳн карда мешавад. ин беҳтарин василаи мутобиқсозии соҳаи кишоварзӣ ба дигаргуншавии иқлим ба ҳисоб меравад. ҳадаф аз ташкили чунин ҳамоишҳои илмӣ ки рӯзиҳои сарои аз он иборат аст ки бояд тафаккури ҷомеаро нисбати истифода барои доманакӯҳо бедор намуда ва ин баъса бе зарфиятҳои экологӣ рушди соҳаи кишоварзиро таъмин намуд. парвариши ниҳоли павлони дар баробари дигар растаниҳо дар қидаи таҷрибавии институти хокшиносӣ ва агрохимияи академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ба таври таҷрибавӣ ба роҳ монда шуд. бо назардошти зиёд будани талаботи ин ниҳол ба об, шинонидани он беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад барои истифодаи заминҳои обҳои зеризаминияшон баланд. дар сурати натиҷаи мусбат додани ин таҷрибаи амалӣ оянда парвариши павлони ба таври васеъ ба роҳ монда хоҳад шуд. ҳар сол дар қидаҳои озмоишӣ филиали институти зирояткории вилояти Хатлон дар шаҳри Бохтар рӯзи саҳро баргузор мегардад. дар ин рӯз намояндагони академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ва олимони институти зирояткории ҷумҳурӣ ба корҳои илмии тадқиқотии олимони филиал баҳогузорӣ менамоянд. ҳамкорони мо дар ин мавзӯъ гузориш омода карданд. дар рӯзи саҳро ва баҳодиҳии корҳои илмии тадқиқотии олимони филиали институти зирояткории вилояти Хатлон дар шаҳри Бохтар бо иштироки олимони институти зирояткорӣ ва намояндагони академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ин навбат ба ихтироъ ва офаридани ғалладонагиҳо, навъҳои гуногуни зироатҳои хӯроки чорво ва зироатҳои фосилавӣ таваҷҷӯҳ намуданд. ҳадафи асосии ихтирои беҳтарин навъҳо ва дар истеҳсолот ҷорӣ кардани навъҳои озмудашудаи ватанӣ мебошад. дида баромада истодем ки чӣ гуна корҳои илмии тадқиқотӣ мегузаронанд ва натиҷаи гузарондани корҳои илмии тадқиқотӣ навъҳои нави ғалла меофаранд. чунки ин барои пешниҳод намудан
ба истеҳсолоти кишоварзӣ барои деҳқонон ин як мусоидати калон медиҳад. истифодаи самараноки замин ва тухмиҳои хушсифат ба гирифтани 2-3 ҳосил дар як сол мусоидат менамояд. Барои расидан ба ин ҳадаф баргузор кардани рӯзи саҳро ва баҳодиҳии корҳои илмии тадқиқотии олимон ба мақсад мувофиқ мебошад. ҷаноб Вели дар ҳар баромадшон қайд менамоянд ки аз ҳар як қитъа замин бояд 3-4 ҳосил гирем ва мо ба деҳқона тавсия дода метавонем ки мо баъди даррави гандум, картошка, пиёз ки мана зироатҳои лӯбиёгӣ, зироатҳои техникӣ, зироатҳои хӯрок чорво киш намуда аз як қитъа замин 3-4 ҳосил гирифта метавонем. дар қидаҳои таҷрибавии озмоишӣ муайян кардани ҳосили биологии зироати кишоварзӣ, навъҳои ватанию хориҷӣ ва зина ба зина дар истеҳсолот ҷорӣ кардани беҳтарин навъҳо олимону истеҳсолчиёни ватаниро ба ҳадаф мерасонад. дар ин қидаҳо беш аз 40 навъи гандуми пешпазак, миёна ва дерпазак парвариш меёбад. истифодаи навъҳои тезпас ба касали тоб овар, ба хушкӣ тоб овар, ба тағйирёбии иқлим тоб овар ба даст овардани таъмини амнияти озиқавории кишварро таъмин намудан мумкин аст. талаботи бозори ҷаҳонӣ водор месозад ки бо истифода аз навъҳои серҳосил, тухмиҳои хушсифат, ҷорӣ намудани таҷрибаи пешқадам ва ворид кардани техникаву технологияи навин маҳсулоти аз нигоҳи экологӣ тоза, рақобатпазир ва бозгӯ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ истеҳсол карда шавад. олимон тавсия медиҳанд ки тавассути экскаватори пуриқтидор тоза кардани заҳкашу заҳбурҳо яке аз омилҳои асосии беҳ намудани ҳолати мелиоративии замин ва ба даст овардани ҳосили баланди ин ё он зироат мебошад. дар ҳудуди филиали институти зироаткорӣ дар вилояти хатуни шаҳри бохтар қариб ки 6 километр заҳбуру заҳкаш аст. мо имрӯз 3 километр заҳбуру заҳкашро кандем. барои баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ бояд мо кандани заҳбуру заҳкашҳоро идома бахшем. воқеан рушди соҳаи кишоварзӣ, чорводорӣ, боғдорӣ ва сабзавоткориро танҳо тавассути дастуру тавсияи олимон ба роҳ мондан ба манфиати кор мебошад. аз нигоҳи дигар ҳама омилҳои фаровонҳосилӣ бояд қатъӣ риоя гардад. дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи нақша чорабиниҳои солҳои рушди саноат дар шаҳри Норак бунёду навсозии 180 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки айни замон дар иншооти соҳаҳои саноату маориф ва иҷтимоиёт корҳои сохтмонӣ идома дорад. гузориши Гулчеҳраи Саттор. бунёди корхонаҳои нави саноатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат боиси тақвияти иқтидори иқтисодӣ ва таъмини аҳолӣ бо ҷойҳои нави корӣ гардида, дар ин замина дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноатикунонии босуръати мамлакат замина мегузорад. аз шумораи 180 иншооте ки сохтмонашон идома дорад, 20 иншоот ба саноати истеҳсолӣ нигаронда шудааст. дар маҷмӯъ соҳаи саноат дар шаҳри Норак рушд карда, корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ чӣ дар самти саноати сабук ва чӣ вазнин амал намуда истоданд. корхонаи гидромехсаноати ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷикгидромонтаж ки дар шаҳри Норак фаъолият менамояд, ба истеҳсоли таҷҳизоти гидромеханикӣ ва металлоконструксияи нерӯгоҳи барқи обӣ машғул буда, дар Тоҷикистон ягона корхона ба ҳисоб меравад. корхонаи ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷикгидромонтаж корхонаи гидромехсанот дар шаҳри Норак буда имрӯз фаъолияти худро бо пуррагӣ ба роҳ мондааст ва зиёда аз 60 нафар коргар ҳозир мутахассисон кор ва фаъолият мекунанд. дарвозаҳои оҳанинӣ ва панҷараҳои оҳанине ки ба нерӯгоҳи барқи обӣ роғун пешниҳод мешавад ва металлҳои конструксионӣ, дигар фаршҳои оҳанин, деворҳои оҳанине ки фармоишгар ба мо пешниҳод мекунад, ба истеҳсоли ҳамин маҳсулотҳо мо машғулем. дар идомаи тадбирҳои тақвиятбахшандаи соҳаи саноат дар шаҳри Норак, корхонаи нави истеҳсоли сангҳои қиматбаҳо ва микросемент дар наздиктарин фурсат ба фаъолият оғоз менамояд. айни замон технология ва дастгоҳҳои коркарди сангҳои қиматбаҳо ворид карда шуда ва суднасби онҳо идома дорад. маводи хом аз сангҳои қиматбаҳои ватанӣ таъмин карда шуда, маҳсулоти рақобатпазир ба бозори ҷаҳонӣ истеҳсол карда хоҳад шуд. дар ҳоле ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои сохтмонӣ идома доранд, ба роҳ мондани истеҳсоли чунин маҳсулоти сохтмонӣ айни муддаост.
ба хотири таъмини ҷойҳои корӣ барои сокинони маҳаллӣ ва зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ дар шаҳри норак сол аз сол шумораи корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ зиёд мегарданд. дар ҳамин замина дар шаҳр корхонаи истеҳсоли қумушағал низ фаъолият дорад ки нақши он дар таъмини корхонаҳои сохтмонӣ бо маҳсулоти мавриди таваҷҷӯҳ назаррас аст. дар ин корхона қумушағал ва дигар намуди маҳсулоти сохтмонӣ аз сангу рег омодашаванда истеҳсол ва ба мизоҷон пешниҳод карда мешавад. дар шаҳр ҳамчунин раванди ободониву бунёдкорӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ низ вусъат дошта корҳои сохтмонӣ дар муассисаи таълимӣ то мактабӣ барои аҳолии рӯззабон идома дорад. бинои баландушёнаи истиқоматӣ низ аз ҷумлаи чунин иншоот ба ҳисоб рафта сохтмончиён талош менамоянд то онро бо сифати баланд ҳамчун армуғон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ба истифода диҳанд. имрӯз дар боғи фарҳангии фароғатии шаҳри норак корҳои сохтмонӣ барқарорсозӣ идома дорад. ҳамаи корҳои анҷомдодашуда бо мақсади таъмини фароғати аҳолӣ ба назар гирифта шудааст. айни замон аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ сохтмони амфитеатр, чойхона, сафолатпӯш намудани роҳравҳо ва инчунин сабзазор намудани боғ идома дорад. бо мақсади фароҳам овардани шароити хуби истироҳату фароғати сокинон боғи фарҳангу фароғатии шаҳр навсозӣ шуда тадбирҳои сабзу хӯрамгардонӣ дар он ба роҳ монда мешавад. идомаи барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон маросими ҷоизаспории озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. ҷиҳати дар сатҳи баланд баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дарёфти ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ба соҳибкории Тоҷикистон ки миёни хонандагони 34 муассисаҳои олии касбии мамлакат баргузор гардид, аз ҷониби раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ба соҳибкории Тоҷикистон шароити мусоид фароҳам оварда шуд. дар озмуни мазкур соли аввал 78 нафар иштирок карда бошад, соли равон беш аз 200 нафар иштирок намуда байни ҳам рақобат намуданд. аз ин шумора 6 нафар соҳиби ҷои якум, 12 нафар ҷои дуюм ва 26 нафар сазовори ҷои сеюм гардиданд. ба ҳар кадоми ғолибони ҷои аввал 5000 сомонӣ, ҷои дуюм 2000 сомонӣ ба ҳар нафар ва ба ғолибони ҷои сеюм ба ҳар кадом 1000 сомонӣ тақдим намуданд. иштирокчиён баргузор гардидани озмуни мазкурро дар шароити имрӯза муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ менамоянд. дар озмуни мазкур аз ихтисоси информатика иштирок варзида сазовори ҷои аввал гаштам. тайёрӣ барои ин озмун хеле ҳам ҷиддӣ буд. мо дар давоми 3-4 моҳи охир тайёрӣ дидем то ки дар ин озмун иштироки сазовор варзем. ҳадаф аз баргузор гардидани озмуни ҷумҳуриявии ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон пеш аз ҳама дар баланд бардоштани сатҳи илмомӯзии наврасону ҷавонон аз фанҳои дақиқ, инчунин омода гардидани мутахассисони соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дар мамлакат мебошад. барномае ки то солҳои 2020-2040 нисбати омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ қабул гардидааст. дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон озмуни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз фанҳои табиӣ ва дақиқ гузаронда шуд. ин ташаббуси раёсати донишҷӯёнро ҳавасманд месозад, онҳоро барои боз машғул шудан ба корҳои илмию таҳқиқотӣ рӯҳбаланд месозад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баланд бардоштани савияи дониши хонандагону донишҷӯён, беҳтар сохтани вазъи корҳои илмию эҷодии олимони ҷавон ва ба ин васила рушд бахшидан ба пешрафти соҳаи илму маориф, махсусан фанҳои дақиқ, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда дар ин самт тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ менамояд. манучаири Сулаймон, Баҳодури Қурбон, мақсади мақсад, Ахбор. имрӯз дар шаҳри Душанбе маросими кушодашавии даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фаннӣ барои наврасон аз фанҳои табиӣ, риёзӣ ва ҷамъиятӣ гуманитарии синфҳои 5 ва 6 хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурӣ баргузор гардид. аз рафти баргузории олимпиада Нуриддини Қурбон ва Ҳафизуллои Саъдулло гузориш медиҳанд.
хонандагони болаёқати тоҷик донишу малака ва истеъдоди худро дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ месанҷанд. имрӯз дар шаҳри душанбе даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фаннӣ барои наврасон аз фанҳои табиӣ, риёзӣ ва ҷамъиятии гуманитарии синфҳои 5 ва 6 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурӣ оғоз гардид. дар расми ифтитоҳи даври ниҳоии олимпиадаи ҷумҳуриявии фаннӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии кишвар иттилоъ дода шуд, ки соли равон дар маҷмӯъ дар олимпиада бештар аз 1250 нафар аз рӯи фанҳои табиӣ, риёзӣ ва ҷамъиятии гуманитарӣ аз ҷумла забон ва адабиёти тоҷик, забонҳои русӣ ва англисӣ, таърих, ҳуқуқ, химия, физика, биология, математика иштирок мекунанд. дар олимпиада хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, мактабҳои президентӣ ва литсейҳо барои хонандагони болаёқат аз тамоми ҷумҳурӣ, ки дар даврҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва вилоятӣ ғолиб омаданд, иштирок хоҳанд кард. мақсади асосии баргузории олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ, ноҳиявӣ ва дар дигар сатҳҳо ин пеш аз ҳама дарёфт ва рушди хонандагони боистеъдод дар сатҳи ҷумҳурӣ мебошад, то ин ки дар оянда мо тавонем онҳоро ба олимпиадаҳои байналмилалӣ ва умумиҷаҳонӣ тайёр намоем. тибқи низомнома дар олимпиадаи мазкур танҳо хонандагони синфҳои 5 ва 6 иштирок карда байни ҳам рақобат мекунанд. ин тадбир бо мақсади дар амал татбиқ намудани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф метавонад қадамҳои устувор гузорад. хонандагон барои иштирок дар олимпиада ва ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ бо тайёрии ҷиддӣ иштирок карда донишу малакаи худро месанҷанд. ман азиза ва сарвиноз хонандаи синфи шашуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Кӯлоб дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фани забони давлатӣ иштирок мекунам. пеш аз ҳама миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам, ки барои мо ҷавонону наврасон чунин олимпиадаҳоро роҳандозӣ менамоянд ва мо метавонем дар чунин олимпиадаҳо иштирок намуда донишу маҳорати худро санҷем ва сазовори ҷойҳои намоён гардем. ман мехоҳам дар олимпиада иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гардам. мақсад аз баргузор кардани олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ пеш аз ҳама дарёфти хонандагони боистеъдод, ҷалб намудани таваҷҷӯҳи онҳо ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ, аз худ кардани дастовардҳои навтарини илмию техникӣ, пурра ошноӣ пайдо кардан бо технологияи иттилоотӣ, инчунин омодагӣ ба озмун ва олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ ва вусъат бахшидан ба ҳаракати олимпӣ дар ҷумҳурӣ мебошад. нуриддини қурбон, ҳафизуллои саъдулло, шокир саидов барои барномаи ахбор. беҳтар намудани шароити илмомӯзӣ ва таъмини базаи моддияи техникии муассисаҳои олии мамлакат имкон медиҳад, ки донишҷӯён аз таҳаввулоти ҷаҳони имрӯз бештар огаҳӣ пайдо намоянд. дар ҳафти машварати омӯзишӣ дар донишгоҳи давлатии Данғара оид ба ҷоддаҳои интихобнамудаи донишҷӯён мубодилаи афкор сурат гирифт. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар доираи сиёсати молиявии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тақвияти ҳамкориҳо миёни субъектҳои амалкунанда ва мутахассисони ояндаи соҳа дар кишвар тадбирҳои лозимаву натиҷабахш роҳандозӣ мегардад. дар ҳамин замина бо ташаббуси Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар ҳамкорӣ бо донишгоҳи давлатии Данғара ва донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдулло Рӯдакӣ як силсила суҳбату вохӯрӣ ва омӯзишҳо баргузор карда шуд. дар рафти семинари кушоди омӯзишӣ донишҷӯёни факултети бехатарии молиявӣ ва фаъолияти бонкии донишгоҳи давлатии Данғара таърихи ҳузурӣ ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Кӯлоб таърихи фосилавӣ ширкат намуда оид ба самти ҷодаи интихоб намудаашон аз мутахассисони соҳа маълумоти муфид гирифтанд. мутахассисони Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ба донишҷӯён оид ба рушди тиҷорати кишоварзӣ, истеҳсолот ва хизматрасониҳои бонкӣ, баланд бардоштани рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон, маблағгузории иқтисоди сабз дар Тоҷикистон, маблағгузорӣ ва рушди соҳибкорони хурдумиёна ва дигар масъалаҳои марбут ба фаъолияти бонкдорӣ бо мисолҳои мушаххас маълумот доданд. дар ин форум мо ба маълумот ва презентатсия оиди нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ, оиди раванди тараққиёти иқтисодиёти рақамӣ гуфта гузаштем, нишондиҳандаҳои асосии сохтори Бонки Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маълумоти иловагие, ки ҷавонон бояд донанд ва оиди чӣ гуна дигаргуниҳо мешавад дар бозори меҳнат,
кадом касбҳои эҳтимолияташон баланд аст ки талабот нисбати ин касбҳо баланд мешавад, гуфтагузор ташкил кардем ва ин маълумотро ба донишҷӯён расонидем. зимни баргузории омӯзиши имрӯза масъулини донишгоҳи давлатии Данғара ва намояндагони бонки Аврупоии таҷдид ва рушд оид ба мақсаду ҳадафҳои баргузории чорабинии мазкур ибрози андеша карда ёдовар гардиданд ки дар кишвар бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушду тақвияти ҳамкориҳои давлатӣ бо созмонҳои бонуфузи молиявии бонкии минтақа ва ҷаҳон сол аз сол шароиту хизматрасониҳои бонкӣ дар кишвар ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонида мешавад. Бо мақсади татбиқи амалии ҳадафу барномаҳои дар паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар дарж гардида дар самти рушди соҳаи бонкдорӣ ва пешниҳоди хизматрасониҳои хубу саривақтӣ ба сокинони мамлакат дар донишгоҳи давлатии Данғара аз ҷониби бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бонки Арванд барои соҳибкорони хурду миёнаи шаҳри Кулоб ва ноҳияи Данғара рӯзи дарҳои кушод доир карда шуд. Иброз гардид ки баробари дигар самтҳои хизматрасониҳо, дастгириҳои молиявии соҳибкорони хурду миёна, корхонаҳои саноативу истеҳсолии навтаъсис ва ҷудо намудани маблағҳои қарзӣ ба соҳибкорони инфиродии самти фаъолияташон ба истеҳсоли молу маҳсулоти воридотивазкунанда ва маҳсулоти барои содирот нигаронида шуда аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти бонкҳои болозикр ба ҳисоб меравад. масъулони чорабинии имрӯза иброз доштанд ки бо назардошти талаботи давр вобаста ба рушди бахшҳои молияву бонкдорӣ ва соҳибкориву саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд низ ҳамин гуна тадбирҳои амалиро дар дигар минтақаҳои кишвар роҳандозӣ менамоянд. Салоҳиддин Иматов, Завқебек Файзуллоев барои барномаи иттилоъоти Ахбор аз ноҳияи Данғара. дар шаҳри Ваҳдат дар мавзӯи коррупсия, терроризм ва экстремизм падидаҳои номатлуби ҷомеа машварати омӯзишӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон Маҳмадалӣ Абдукарим ва Шаҳбоз Ғуломзода дар ин хусус. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани стратегияи муқовимат бо экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва стратегияи муқовимат бо коррупсия барои солҳои 2020-2030 дар шаҳри Ваҳдат дар мавзӯи коррупсия, терроризм ва экстремизм падидаҳои номатлуби ҷомеа тадбири судманд доиру баргузор гардид. иттилоъ дода шуд ки чунин машварати омӯзишӣ ки бо ибтикор ва ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии муқовимат бо коррупсия ва экстремизм роҳандозӣ гардидааст, ҳадафрас буда тибқи нақша дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ гузаронида мешавад. иброз гардид ки куштор, ғорат, гаравгонгирӣ аз ҷумлаи он амалҳои зишт маънидод гардида ҷомеаро ба хатарҳои даҳшатовар аз ҷумла фавту фақирӣ, гуруснагию нобаробарӣ оварда мерасонад. дар ҷамъ омад ки намояндагӣ аз агентии зидди коррупсия, прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати адлия, хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, васоити ахбори омма ва ширкати фаъолонаи кормандони раёсати маорифи шаҳр, бахши дин ва танзими анъанаи шаҳри Ваҳдат, бахши занон, бахши кор бо ҷавонон ва ташкилоту муассисаҳои дигар доир гардид, гуфта шуд ки вазъи имрӯзаи ноороми ҷаҳонӣ моро ҳушдор медиҳад ки бо мақсади эмин мондан аз ин гуна хатарҳо миёни ҷомеа корҳои фаҳмондадиҳиро ҷонок намоем. пеш аз ҳама наврасону ҷавононро ба ҳушёрӣ, зиракӣ даъват намуда онҳоро дар рӯҳияи хештаншиносию ватандӯстӣ раҳнамун созем. вақте ки ҷавон ба китобхонию китобдорӣ рӯ меоварад, пайваста мутолиа менамояд, ягон нафар наметавонад ки онро гумроҳ созад ва аз ҷониби ягон гурӯҳҳои ғайр маҳсушӯӣ намегардад. суистифода аз мансаби давлатӣ, тақаллубкорӣ, қаллобию тамаҷҷӯӣ, ришвасистонӣ яке аз омилҳои сар задани падидаи номатлуби ҷомеа коррупсия маҳсуб меёбад. дар решакан кардани ин зуҳуроти номатлуб аҳли ҷомеа бояд саҳмгузор бошанд. идомаи барномаи иттилоъоти ахбор. дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва арзгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ тарбия намудани фарзанд пеш аз ҳама аз муҳити хонаводагӣ сарчашма мегирад. ба муносибати рӯзи оила дар ноҳияи Дарвоз чорабиниҳои тарғиботӣ ташкил гардиданд. рӯзи оила бо ҳузури ҳайати намояндагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар қалъаи Хум маркази ноҳияи Дарвози вилояти Бадахшон ҳам бо шукӯҳу хотирмон доир гардид. оила яке аз рукунҳои муҳими давлатдорӣ дар фарҳанги боғановати миллати мо ҷойгоҳи махсусу арзишмандро соҳиб гаштааст. аз ин ҷост ки ҳифзу гиромидошти арзишҳои фарҳанги оиладорӣ, тарбияи фарзандро дар рӯҳияи худшиносию ватандӯстӣ, тарғибу ташвиқи суннатҳои милливу фарҳангӣ, пешвои муаззаму файзпарвари миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳукумати ҷумҳурии
ахбори Точикистон дастур роҳнамо ба хотири фардои неку боварори ҷомеаи лаёқатгари мо дониста волидайнро дастур бар он додаанду медиҳанд ки дар баробари тавлиди солим ва тарбияи фарзандон таваҷҷӯҳи бештару хубтар зоҳир намоянд то оилаи солим сарчашмаи ҷомеаи солими мо бошад. Сухангӯи оилаҳои рӯзгордидаву намунавӣ ҳамчунин навхонадорони соҳибхират аз зиндагиномаи бобақои хеш ба маҷлиснишинони тантанаи рӯзи оила раҳоишу фараҳмандии хоси идона бахшид. мақсад аз баргузории ин чорабиниҳо баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва боз баланд бардоштани маърифати оила ва оиладории навхонадорону наврасон мебошад. тақдими тӯҳфаҳо ба оилаҳои намунавӣ навхонадорон ҳамчунин супоридани шаҳодатномаи мавлуд ва тифлакони навзод боиси хушҳолии аҳли нишасти рӯзи оила дар дарвоз гардид. анҷомбахши тантанаи рӯзи оила дар ноҳия намоиши сару либос аз ҷониби мактабиён ва хизматгузории аҳли ҳунари қасри фарҳангии ноҳия буд. барои мустаҳкамию пойдории оилаҳо таълиму тарбияи дурусти фарзандон аҳамият дорад. дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бахшида бар рӯзи оила корҳои таблиғотиву фаҳмондадиҳӣ, суҳбату вохӯриҳо бо оилаҳои намунавию собиқадорон ташкил карда шуданд. аз рафти чунин чорабиниҳои маърифатӣ гузориш медиҳам. бахшида ба рӯзи оила дар толори қасри фарҳанги шаҳри Кӯлоб чорабинии тантанавӣ таҳти унвони оила асоси пешрафт ва устувории давлат аст баргузор гардид ки дар он намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти хатлон, оилаҳои намунавӣ бо таҷрибаи рӯзгордида, фаъолзанону ҷавондухтарон ва меҳмонону сокинон иштирок намуданд. нахуст меҳмонон аз даври шаҳрии фестивали ҷумҳуриявии 100 ранги чакан ки дар саҳни қаср ба намоиш гузошта шуда буд дидан карданд. қисмати тантанавии чорабинӣ дар толори барҳавои қасри фарҳанг идома ёфт ки баромадкунандагон оиди рӯзи оила сухан гуфта иброз доштанд ки оила сарчашмаи тарбияи маънавии инсон маҳсуб ёфта маҳз аз муҳити солими он муносибати минбадаи ҳар як шахс ба ҷамъият муайян мешавад. тоҷикон аз қадимол аён фарҳанги бузурги оиладорӣ дошта тавассути урфу одат ва суннату анъанаҳои худ онро ба оламиён муаррифӣ карданд. таъкид гардид ки қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар тарбияи фарзанд ки ба хотири тақвият бахшидани раванди тарбия дар оила нигаронида шудааст гувоҳи гуфтаҳои болост. дар идомаи чорабинӣ оилаи Табар Нозимов дар назди ҳозирин доир ба роҳҳои тай намудаи оиладории хиш ва мақоми оилаю оиладорӣ баромад намуданд. дар ин рӯз ба як қатор оилаҳои намунавӣ бо таҷриба ва рӯзгордида аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб барои саҳми арзанда гузоштан дар тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватанпарварию хештаншиносӣ, тарғиби риояи оинҳои миллию таҳкими оила, тарбияи хуби фарзандон ва шахсони фаъол, сипоснома, раҳматнома ва ҳамчунин тӯҳфаҳои хотиравӣ дар вазъияти хотирмон тақдим гардид. طبق نقشه چرابینی‌های ریاستی ثبت اسناد حالت شهروندی ولایت ختلان بخشیده به روز بین المللی اویلا با اشتراک مدیران ثبت اسناد حالت شهروندی شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان در ناحیه شمس‌الدین شاهین یک زمره همایش‌های فرهنگی و فراغتی برگزار کرده شدند. نخست در قصر فرهنگی ناحیه نمایش هنرهای چهوری زنان و دختران به معرض گذاشته شد که این همه بازگو از تاریخ پرقناوت مردم تاجیک و عرف و عادت‌های سازنده و بنیادکارانه عنوان کرده شد. سپس در حضور مهمانان از آزمون ناحیوی علا افشاگر آرزوهای مادر نتیجه گیری کرده شده اشتراکچیان آزمون مذکور قدرشناسی کرده شدند. طبق نقشه چورابینی شعبه اینچنین چورابینی ولایت خود را ما تصمیم گرفتیم که تحت عنوان اویله مکتب اولین در شهر و ناحیه‌های قبادیان و شهرتوز اینچنین شهر کلاب و شمس‌الدین شاهین برگزار نماییم. امروز جنبستی چورابینی تحت عنوان اویله مکتب اولین در ناحیه شمس‌الدین شاهین برگزار گشته ایستاده است. مقصد اساسی برگزار نمودن این چورابینی ها پیش از همه این بلند برداشتن معرفت حقوقی، معرفت فرهنگی شهروندان می باشد. در ادامه چورابینی به خاطر ارزگذاری بر رسم آیین‌های ملی، میراث نیاگان، عنعنه‌های ملی مردم تاجیک و گسترش دادن معنویات جامعه چند تن از عائله‌های نوتشکیل به صحنه دعوت شده در برابر برگزار نمودن صحبت و واخوری‌های سودمند با آنها تحفه‌های دستاندرکاران تقدیم کرده شد. در قسمت دیگری همایش بخشیده به هفته
оила вохӯрии ҷавондухтарону ҷавонписарон бо оилаҳои намунавии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин баргузор шуд ки нақши онҳо дар тарбияи фарзандон, пойдории оила, таҷрибаи рӯзгордорӣ, фарҳанги оиладорӣ ва донишу малакаи онҳо дар ташкили оиладорӣ назаррас буда дар гулгулшукуфонии ватани азизамон саҳми басо бориз доранд. ҳамзамон аз ҷониби оилаҳои намунавӣ оид ба татбиқи амалии қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд нуқтаҳои ҷолиби диққат ироа гардид. ба оилаҳои намунавии ноҳия низ аз ҷониби меҳмонони чорабинӣ тӯҳфаҳои таъсиснамудаи дастандаркорон супорида шуд. дар идомаи чорабинӣ масъулини сабти асноди ҳолати шаҳрвандии вилояти Хатлон ба таваллудхонаи марказии ноҳия ташриф оварда ба як зумра кӯдакони навзод шаҳодатномаи таваллуд ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карданд. Раҳматалӣ Назри Сорбони Қурбоналӣ, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Ахбор. рӯзи байналмилалии оиларо сокинони ноҳияи Хӯросон низ дар сатҳи баланди фарҳангӣ таҷлил намуданд. нахуст меҳмонону иштирокдорон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ки аксари маҳсули эҷози дастии ҷавондухтаронро дар бар мегирифт дидан намуданд. дар ин намоишгоҳ беҳтарин ҳунари дузандагӣ, бофандагӣ, наққошӣ, тоқидӯзӣ ва чакандӯзӣ ба тамошо гузошта шуда буд писанди ҳамагон гардид. дар рафти чорабинӣ мушоҳида мегардид ки сокинон бахсус занону бонувони ноҳияи Хӯросон бар рушду эҳёи касбу ҳунарҳои миллию мардумӣ таваҷҷӯҳи хоса доранду онро ба наслҳои ҷавон меомӯзонанд. зимни намоиши маҳсули дастони хеч бонувони ҳунарманди ноҳия бори дигар собит намуданд ки дар ин минтақаи кишвар низ даҳҳо номгӯи молу маҳсулоти рӯзгорро маҳз ҳунармандони маҳаллӣ дар шароити хона истеҳсол менамоянд. як ҳунарҳои мардумӣ қариб ки аз майн рафта буд. ҳозир ҳама аз думи ҳунарҳои мардумӣ, ҳама аз думи саводомӯзӣ, хондан, иштирок, ҳама иштирокчии озмунҳо шуда истоданд. мо бисёр хурсандем, бисёр розӣ ҳастем аз муҳтарам ҷаноби олӣ. дар ин рӯз аз ҷониби шуъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ақди никоҳи 6 ҷуфт навхонадорон ба расмият дароварда шуда ба онҳо шаҳодатномаи ақди никоҳ ва ба 36 нафар тифлони навзод шаҳодатномаи таваллуд ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар маросими тантанавие ки бахшида ба рӯзи оила дар кохи фарҳанг доир гардид, намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, бахши кор бо занон ва оила ва собиқадорон ширкат варзида оид ба моҳияту рукни ҷудонопазир будани оилаву оиладорӣ ҳарф заданд. мақсади асосии баргузории чунин чорабиниҳо баланд бардоштани маърифати оиладорӣ дар байни ҷавонон ва дар байни оилаҳои ҷавон. ба ин хотир ба ин чорабинии оилаҳои рӯзгордидаро даъват кардем ки нисбати пойдории оилаҳои ҷавон масъулиятҳои муфид диҳад. гуфта шуд ки баҳри қавитар гардонидани муносибати оиладорӣ ва ҳиссагузорӣ намудан дар таълиму тарбияи насли ҷавон ҳамагон бояд масъулияти ҷиддӣ дошта бошем. ҳамчунин дар ноҳияи вахш низ рӯзи оила таҷлил карда шуд. нахуст бо ибтикори шуъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия ба волидайни 30 нафар тифлони навзод шаҳодатномаи таваллуд ройгон тақсим карда шуда таъкид гардид ки ба дунё омадани фарзанд агар барои ҳар як падару модар хушҳолкунанда бошад, гузоштани номи нек ба онҳо ва сипас сари вақт гирифтани шаҳодатнома аз ин ниҳод масъулияти шаҳрвандӣ мебошад. оила мактаби бузургест ки тамоми муваффақияту пешравии инсон аз сатҳи таълиму тарбияи ин маскан вобаста аст. оила макони ташаккули шахсият буда асоси нахустин одатҳо ва беҳтарин фазилатҳо маҳз дар он гузошта мешавад. ҳадаф аз баргузории чорабинии идона дар ноҳияи вахш боз ҳам мустаҳкам ва пойдор нигоҳ доштани мавқеи оила дар ҷомеа, эҳтиром ба анъана, расму оини оиладорӣ, пешгирии омилҳои номатлуб аз ҷумла пошхӯрии оилаҳои навбунёд ва омода намудани ҷавонон бахсус духтарон ба зиндагии мустақилона мебошад. дар доира нақша чорабиниҳои бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи вахш дар 7 ҷамоати деҳот гурӯҳи корӣ таъсис дода шудааст ки бо ҳамкорӣ бо тамоми мақомотҳои дахлдор ки пешгирӣ пошхӯрии оилаҳои ҷавон ва сари вақт гирифтани шаҳодатномаҳои тифлони навзод муроҷиаткунандагон ки бештар аз солҳои пеш рафта истодааст, шаҳодатномаҳои кӯдакони худро ҳаракат мекунанд ки ба сари вақт ройгон ё ки ба расмият дуруст намоянд ҳуҷҷатҳои худро. дар суханронии намояндагони раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон иброз гардид ки оила муҳитест поку муқаддас, нурбахши роҳи зиндагии инсон, асоси пойдории ҷомеа,
кошонаи бахту саодати ҳар фард ва ҳам кулли ҷомеа мебошад. Сипас дар фазои идона тантанаи ақди никоҳи ду ҷуфт навхонадорон дар арафаи рӯзи байналмилалии оила сурат гирифт. дар ин маросими хурсандӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш, шӯъбаи сабти асоди ҳолати шаҳрвандӣ, бахши кор бо занон ва оила ва падару модарони рӯзгордида иштирок намуда оид ба ин муқаддасот фикру мулоҳизаҳои худро баён доштанд. ҳамин тариқ ба ҷуфтҳои ҷавон аз ҷониби шӯъбаи сабти асоди ҳолати шаҳрвандӣ шаҳодатномаи ақди никоҳ супорида шуда, дар қисмати дигари чорабинии якчанд нафар ҷавондухтарон дар назди намояндагони раёсати кор бо занон ва оилаи вилояти Хатлон ва модарони таҷрибадори як қатор амалҳои марбут ба нигоҳбини кӯдакро нишон дода, аз насли калонсол маслиҳатҳои муфид гирифтанд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи Ахбор. оила ҳамчун як рукни муҳими ҷомеа бисёр масъалаҳои масъулиятнокро дар рушд, таҳаввул, тарбия ва саодати инсонӣ бардӯш дорад, зеро арзишҳои ахлоқиву фарҳангӣ ва муносибатҳои иҷтимоӣ маҳз дар муҳити оила ташаккул меёбад. аз ин хотир оилаи солим пойдевори ҷомеаи солим арзёбӣ карда мешавад. дар идомаи ҳафтаи силсилаи чорабиниҳои маърифативу фарҳангӣ бахшида ба рӯзи оила дар ноҳияи Фархор бо ибтикори мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ ва бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ Вазирати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи маърифати оиладорӣ бо иштироки доираи васеи сокинон ва оилаҳои намунавии чорабинӣ доир гардид. дар ин тадбир ҳозирин оид ба сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла таваҷҷӯҳ нисбат ба оила ва таҳкими нақши он дар ҷомеа баромад карда иброз доштанд, ки бо мақсади ташкили оилаи солим ва дар ин замина тарбияи дурусти фарзандон дар кишвар дар баробари санаду меъёрҳои ҳуқуқӣ, қонунҳои миллӣ дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд татбиқ мегардад, ки он ба беҳтар шудани рӯзгори оилавӣ ва расидан ба ҳаёти босам пурсаодати ҳар як сокини мамлакат равона гардидааст. дар ин тадбир оилаҳои намунавию рӯзгордида низ баромад карда нақши оиларо дар пешрафти ҷомеа ва дар рӯяи ватандӯстии ҳисси ифтихори миллӣ ба камол расонидани фарзандон муҳиму шоиста арзёбӣ карданд. таъкид шуд, ки барои ташкили оилаи солим ва пойдории меҳру муҳаббат дар муҳити оила бояд волидайн ва худи ҷавонон масъулияти ҷиддӣ эҳсос намоянд. аз ҳама муҳим, ҷавононро бояд ба ҳаёти оиладорӣ омода намуд. дар чорабинӣ бахшида ба рӯзи оила аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ Вазирати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор ба 10 тифли навзод ба таври ройгон шаҳодатномаи таваллуд ва ба як ҷуфти ҷавон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар ноҳияи Мир Саидалии Ҳамадонӣ бахшида ба рӯзи оила бо ибтикори раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилояти Хатлон дар асоси нақша чорабинии ҳафтаи оила таҳти унвони оила асоси пешрафти давлат конференсияи вилоятӣ доир гардид. дар доираи ин тадбир бо ташаббуси мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ, бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ Вазирати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шӯъбаи кор бо занон ва оилаи ноҳия гӯшаи намоишгоҳ ташкил карда шуд, ки дар он бо унвони ҳунарманд ва ҷавондухтарон ҳунарҳои миллӣ, маҳсулоти нониву қамнодӣ ва таомҳои миллиро ба маъраз доштанд. дар доираи ин чорабинӣ аз тарафи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия бахшида ба рӯзи оила ба якчанд ҷуфт оилаи ҷавон ва тифлони навзод шаҳодатнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. тавре зикр гардид, дар ноҳияи Мир Саидалии Ҳамадонӣ дар давоми 5 моҳи соли равон беш аз 400 адад ақди никоҳи навхонадорон ба қайд гирифта шудааст. барои ташкили оилаҳои намунавӣ, бархурдор шудан аз маърифати оиладорӣ ва омӯхтани кори рӯзгордорӣ, дар идомаи ин тадбир мулоқот бо оилаҳои рӯзгордида, гӯшаи кадбонӯи беҳтарин ва таҳти унвони тоҷикона мепӯшем либосҳои миллӣ ба намоиш гузошта шуд. дар конференсияи вилоятӣ ҳозирин оид ба нақши оила дар рушди ҷомеа, ташкили оилаи солим, пешгирии бекоршавии ақди никоҳ байни навхонадорон, омода кардани ҷавонон ба ҳаёти мустақил ва дигар масъалаҳои муҳими оиладорӣ баромад карда иброз доштанд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба танзим даровардани оила ва таҳкими нақши он дар ҷомеа якчанд санаду меъёрҳои ҳуқуқӣ татбиқ мегардад. дар чорабини оилаҳои намунавию рӯзгордида низ баромад карда пешниҳод доштанд, ки барои пойдории оила ва ташкили оилаи солим бояд маърифати оиладории ҷавонон баланд бардошта шавад. барои хизматҳои арзанда дар рушди соҳаи хоҷагии халқ ва ба камол расонидани фарзандони шоиста, дар ин тадбир аз тарафи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи Мир Саидалии Ҳамадонӣ ва раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилояти Хатлон, оилаҳои намунавӣ ва бонувоне, ки дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона ширкат меварзанд, бо сипосномаҳо қадршиносӣ карда шуд. бахшида ба рӯзи байналмилалии оила дар кохи фарҳанги шаҳри Норак чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур рӯбарияти шаҳр, кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри Норак, фаъолону собиқадорони меҳнат
оилаҳои намунавӣ аз тамоми шаҳраку деҳоти шаҳр ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуданд. қабл аз ифтитоҳи чорабинӣ аз ҷониби масъулони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри Норак ба оилаҳои ҷавон ки нав соҳиби фарзанд шудаанд шаҳодатномаҳои таваллуд тақдим гардида ба онҳо дар оянда бахти сафед ва зиндагии пур аз умеду шодмонӣ таманно намуданд. ҳамзамон оилаҳои намунавии шаҳр ки то имрӯз хонаводаҳои хуб ташкил намуданд муаррифӣ гашта бо тӯҳфаҳои хотирмон сарфароз гардонида шуданд. дар оғози ин чорабинии фарҳангию маърифатӣ қайд гардид ки нақши оила дар ҷомеа муҳим буда танҳо оилаи солим метавонад пешрафт ва раванди зиндагиро дар ҳолати мӯътадил нигаҳ дорад. кормандони бахши сабти асотилати шаҳрванди шаҳри Норак аксия гузаронда. мақсад дар он буд ки бояд ҷавонони мо барои аз акти никоҳи давлатӣ гузаштан барои пойдор намудани оилаҳои солим хуб огаҳ бошанд. дар ноҳияи ёвон низ ба хотири сазовор таҷлил намудани рӯзи байналмилалии оила ҷамъомади тантанавӣ доир гардида дар он оилаҳои собиқадор намунавӣ дорои касбу кори гуногун ва оилаҳои ҷавон иштирок намуданд. дар расми ифтитоҳи ин чорабинии оилаҳои намунавӣ ва ҷавон ба хотири пойдориву устувории оила ҳамчун намуна барои ҳавасмандӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ноҳияи ёвон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. ҳамзамон барои тарғиби суннатҳои неки хонаводагӣ ва бархурдор шудани ҷавонон аз маърифати оиладорӣ намоиши театрӣ бо номи моҷаро ки аз ҷониби ҳунарпешаҳои театри бахши фарҳанги ноҳия таҳия гардида буд манзури иштирокдорони чорабинӣ гашт. пойдориву устувории давлату миллат маҳз аз мустаҳкамии оила сарчашма мегирад. бо мақсади таҳкими муносибатҳои оиладорӣ дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ низ суҳбату вохӯриҳои судмани дунасл оилаҳои рӯзгордидаву соҳибтаҷриба бо ҷавонон ва тадбирҳои маърифатӣ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон дар ин хусус. имрӯз дар шаҳри турсунзода бахшида ба рӯзи байналмилалии оила ҷамъомади тантанавии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони осиёни меҳр баргузор гардид. дар чорабинӣ ки кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо вазорати адлия ва бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода баргузор намуд, намояндагони вазорати идораҳо, мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатии дигар шаҳру ноҳияҳо ва доираи васеи сокинон иштирок намуданд. дар ҳамин замина аз тарафи бахши кор бо занон ва оилаи шаҳри турсунзода намоишгоҳи доманадор ташкил карда шуд ки оилаҳои ҳунарманд хоса занону бонавон дастранҷи хеш аз қабили маҳсулоти дӯзандагӣ, армуғонҳои гуногун, таому хӯришҳои миллӣ ва ғайраро ба мараз гузоштанд. ҳамчунин дар вазъияти тантанавӣ ба 10 ҷуфт навхонадорон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва ба модари 10 тифли навзод шаҳодатномаи таваллуд тақдим гардид. чорабинии идонаи фарҳангӣ таҳти унвони осиёни меҳр бо иштироки 3 насл, яъне ки насли ҷавон, оилаҳои ҷавон, насли миёнасол, яъне ки оилаҳои миёнасол ва насли кӯҳансол, оилаҳои кӯҳансол баргузор гардида истодааст. қисми тантанавии чорабинӣ ҳам дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. зимни ибрози андеша таъкид карда шуд ки устувории оила маҳаки асосии суботу тартиботи ҷомеа ҳамчунин пойдории давлат маҳсуб меёбад. оила маҳсули тамаддун буда ба ҳаёти ҷомеа ба воситаи таваллуду тарбияи кӯдак, таъмини хонавода, такомули ҷисмонӣ, равонию ақлонӣ ва маънавии аъзои оила таъсир мерасонад. мақсад аз баргузор намудани чорабинӣ пеш аз ҳама арҷ гузоштан ба расму оин ва фарҳанги оиладорӣ, таҳкими пояҳои ахлоқию маърифатии оилаҳо, тарбияи комили фарзандон дар муҳити созандаву солими оиладорӣ ва таъмини солимиву пойдории оилаҳо мебошад. оила муҳимтарин ячае ки давлат ба ҳисоб рафта зери ҳимояи давлат қарор гирифтааст. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат вобаста ба ин чандин барномаву қарорҳо қабул гардидааст ки дар пешгирӣ намудани вайроншавии оилаҳо саҳми арзанда мегузорад. бо ин мақсад дар бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри ваҳдат чорабинии идона бахшида ба рӯзи оила баргузор гардид ки дар он намояндагони касбу кори гуногун, оилаҳои намунавӣ иштирок намуданд. гуфтанд ба маврид аст ки рӯзи оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо як шукӯҳ шаҳомати хоса таҷлил мешавад. дар чорабинии имрӯза аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри ваҳдат ба 20 нафар оилаҳои ниёзманд шаҳодатномаҳо тақдим гардида ба онҳо тӯҳфаҳо низ спорида шуд. дар чорабинии мазкур зикр гардид ки оила ҳамон вақт метавонад нафи худро ба ҷомеа бирасонад ки оилаи
солим ва бо маърифат бошад, зеро дар оилае ки таълиму тарбият дар сатҳи зарурӣ баромода мешавад, фарзандон дар роҳияи хештаншиносиву меҳанпарастӣ ба воя мерасанд. дар рафти чорабинии мазкур аз ҷониби донишҷӯёни муассисаҳои таълимии шаҳри ваҳдат саҳначаҳои ҳаҷвӣ пешкаши меҳмонон гардонида шуд ки бешак писанди ҳамагон гардид. сипас барои фароғати ҳозирин барномаи фарҳангиву фароғатӣ аз ҷониби ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри ваҳдат пешкаш гардид. гуфтанд ба маврид аст ки имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари гузарондани чорабиниҳои оммавии миёни ҷомеа ҷудошавии оилаҳо кам гардида, сатҳи маърифатногии аҳолӣ зиёд шуда истодааст ки ин омил дар пешрафт ва шукуфоии давлат таъсиргузор хоҳад буд. дар кохи фарҳанги шаҳри ҳисор бахшида ба рӯзи байналмилалии оила ҳамоиш баргузор гардид. дар ин чорабинӣ роҳбарияти шаҳр, оилаҳои намунавӣ ва модарони ҷавону домоду арӯсҳои навхонадоршуда иштирок намуданд. дар доираи ҳамоиш роҳбарияти шаҳр ва бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба 12 нафар оилаҳои ҷавон ки нав соҳиби фарзанд шуданд шаҳодатномаҳои таваллуд тақдим карда, ба онҳо дар оянда бахти сафед ва зиндагии пур аз умеду шодмонӣ таманно намуданд. дар ҷамъомад ҳамчунин ба 12 ҷуфт навхонадорон шаҳодатномаи ахди нигоҳ тақдим карда шуд. нақши оила дар ҷомеа муҳим буда. танҳо оилаи солим метавонад пешрафт ва раванди зиндагиро дар ҳолати мӯътадил нигоҳ дорад. танҳо оила аст ки ба аҳли хонавода махсусан фарзандон беҳтарин арзишҳои маънавӣ, ахлоқӣ, иҷтимоӣ ва хонаводагиро ба мисли тарбия, омӯхтани забон ва гуфтору рафтор, таъриху фарҳанг, донишҳои муосир, ватандӯстӣ, ватанпарварӣ, инсондӯстӣ, худшиносӣ ва хайру саодат таълим медиҳад. зеро то падару модар дар вуҷуди фарзанд аз кӯдакӣ худшинос будану меҳру муҳаббат доштан ба миллату ватан ва фарҳангу суннати ниёгонро ҷо накунанд, фарзанд از هویت ملی بخبر میماند. در اساس نقشه کاری بخش ثبت اسناد حالت شهروندی حصار در یک جای با بخش کار با زنان شهر حصار امروز کارهای فهماندهی برده می شود و در همه شهرک و دهات ها و اینچنین در محل ها و خوری ها گذرانده می شوند برای بلند برداشتن معرفتی حقوقی خود شهروندان و برای پیشگیری پاشخوری اویله های جوان. اویله سالم جامعه سالم می باشد و جامعه سالم دولت سالم می باشد. اویله زینه اجتماعی شوی شخص بوده محض در همین محیط انسان با شناخت جامعه مشرف می گردد. اویله مکتب زندگی است و پایداری و سالمی اویله با منفعت جامعه است، چون که جامعه از اویله سالم سرچشمه می گیرد. همزمان چند اویله بهترین و نمونه‌ای شهر که تا امروز خانواده‌های خوب تشکیل نمودند معرفی گردیده با توفیق سرفراز گردانیده شدند. тарбияи фарзанд дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ пеш аз ҳама аз муҳити хонаводагӣ сарчашма мегирад. баргузории рӯзи оила ва муаррифии оилаҳои намунавӣ ва омӯхтан аз таҷрибаи рӯзгордории онҳо барои ҷавонон бисёр муфид мебошад. дар ноҳияи рӯдакӣ рӯзи оила бо иштироки оилаҳои намунавӣ бо таҷриба ва рӯзгордида фаъолзанон ва ҷавондухтарон таҷлил карда шуд. оилаи солим метавонад заминаи мусоиди ҳастии миллатро таъмин намудаву имконияти воқеӣ арзи ҳастӣ намудани онро ҳамчун як миллати солиму устувор ва побарҷову ояндадор кафолат диҳад. аз ин ҷост ки дар замони соҳиби истиқлолӣ ҳукумати кишвар барои мустаҳкам гардондани оила тамоми чораҳои заруриро андешида истодааст. аз ин лиҳоз аҳли ҷомеаи тоҷикро мебояд дар таъсис додани оилаи солим аҳамияти аввалин дараҷаро зоҳир намуда барои устувории давлат саҳми худро гузоранд. оилаи солим метавонад насли солимро ба дунё оварад ва ин наслро солим тарбия намояд. тарбияи фарзанд дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ пеш аз ҳама аз муҳити хонаводагӣ сарчашма мегирад. бешубҳа талоши ҳар яки мо барои такмили асоси оила гиромидошти ҷойгоҳи муқаддаси он маҳсуб мегардад. оила такягоҳи давлат ва асоси ҷамъият маҳсуб меёбад. баланд бардоштани мақому манзилати зан дар ҷомеа, соҳиб маълумот гардонидан ва ба ҷалби онҳо дар корҳои давлатӣ дар меҳвари асосии сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. имрӯз бахшида ба рӯзи байналмилалии оила дар ноҳияи варзоб ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. қабл аз оғози чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуда, занону бонувон маҳсули дастуни худро ба намоиш гузоштанд. соҳиби касбу ҳунар намудани ҷавонон ва дар роҳияи таҳаммулпарастӣ тарбия намудани фарзанд аз оила сарчашма мегирад. дар ноҳия барои омӯзонидани касбу ҳунар ба занону ҷавондухтарон шароит фароҳам оварда шуда, чандин коргоҳ ва корхонаҳои дузандагӣ ташкил карда шудааст. бахшида ба рӯзи оила аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба оилаҳои беҳтарин ва фаъолзанон бо тӯҳфа ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ шуда. оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун неҳоди муқаддас эътироф шудааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбанд.
оила такягоҳи давлат ва асоси ҷамъият маҳсуб меёбад. Баланд бардоштани мақому манзилати зан дар ҷомеа, ба корҳои давлатӣ ҷалб намудани онҳо ва соҳиб маълумот гардондани духтарон дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Дар иртибот ба рӯзи байналмилалии оила ки ҳамасола 15 май таҷдид карда мешавад, дар ноҳияи Сангвор низ ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. Дар ҷамъомад оилаҳои намунавӣ иштирок карда ҷавононро барои бунёди оилаи солиму устувор, тарбия намудани насли наврас ва ба ҷо овардани эҳтироми волидон ҳидоят намуданд. Зикр гардид ки дар ҷомеаи мо оила ҳамчун асоси ҷомеа маҳсуб ёфта аз тарафи давлат ҳимоя ва дастгирӣ меёбад. таҳти ҳимояи давлат қарор доштани оила чунин маъно дорад ки давлат ба масъалаҳои ҳуқуқию иҷтимоӣ марбут ба солимӣ ва пойдории оила таваҷҷӯҳ зоҳир карда ғамхорӣ ба модару кӯдак, таъмини шароити зарурӣ барои таълиму тарбияи фарзандон, кафолати иҷтимоӣ ва хизматрасониҳои зарурии тиббӣ ва ғайраро ба уҳда мегирад. иштирокчиён сабабҳои асосии ҷудошавии оилаҳои ҷавонро пеш аз ҳама дар омода набудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона ва тарбияи дуруст надоштани онҳо арзёбӣ карданд. Дар ин рӯз аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Сангвор ба чанд нафар кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд ройгон шаҳодатномаи таваллуд ва ба оилаҳои ҷавон шаҳодатномаи ақди никоҳ дода шуд. ҳамзамон ғолибони озмуни оилаи намунавӣ бо тӯҳфа, сипоснома ва ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия қадрдонӣ гарданд. мавзӯи дигар, дар корхонаи таъмири қатораҳои маҳрам ҳолати ҳифзи меҳнат, шароити кору истироҳат ва солимгардонии кормандони соҳаи роҳии оҳани Тоҷикистон мавриди таваҷҷӯҳ қарор дорад. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. ҳукумати кишвар ба масъалаҳои баландбардоштани фаъолнокии иқтисодии аҳолӣ, тақвияти нерӯи инсонӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ диққати аввалиндараҷа медиҳад. корхонаи воҳиди давлатии роҳии оҳани Тоҷикистон ва кумитаи ҷумҳуриявии иттифоқи касабии роҳии оҳанчиёни ҷумҳурӣ ба фаъолияти пурсамар ва таъмини некӯаҳволии кормандони соҳа диққати асосӣ дода, шароитҳои корӣ дар корхона ва хадамоту истгоҳҳо ба баланд гардидани нишондиҳандаҳои бору мусофиркашонию истеҳсолӣ мусоидат менамоянд. дар чорабинӣ ва конфронси илмии амалии нақши шарикии иҷтимоӣ дар таъмини ҳифзи меҳнат ки дар корхонаи фаръии ҷумҳуриявии коргоҳи таъмири қатораҳои маҳрам доир карда шуд, масъулини хадамоти марбутаи корхонаи воҳиди давлатии роҳии оҳани Тоҷикистон, кумитаи ҷумҳуриявии иттифоқи касабаи роҳии оҳанчиёни Тоҷикистон, кормандону мутахассисони корхона, хадамоту истгоҳҳо бо фаъолияти истеҳсолии кормандон, шароитҳои фароҳам овардашудаи истеҳсолии иҷтимоӣ шинос шуданд. қадр кардани аҳли меҳнат ва бахусус меҳнати зеҳнӣ ё ақлӣ пешбарандаи тараққиёти ҳар як мамлакат мебошад. яъне барои рушди саноати ватанӣ, таъмини манфиатҳои иҷтимоӣ, иқтисоди кормандон, аз ҷумла маоши арзанда, ташкили ҳифзи меҳнат, пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсолот ва таъмини пурраи техникаи бехатарӣ яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад. ба хотири он ки корфармоён баҳри таъмини ҳифзи меҳнат аз таҷрибаи якдигар баҳра бигиранд, мо ин чорабиниҳоро дар корхонаҳо мегузаронем. дар коргоҳи таъмири қатораҳои маҳрам ва таъмини шароитҳои меҳнат ва техникаи бехатарӣ дар ҷойҳои корӣ диққати асосӣ дода шудааст. коргарону мутахассисон бо техникаю таҷҳизоти истеҳсолӣ, либоси махсуси корӣ, ҳуҷраҳои либосиваскунӣ, нуқтаҳои санитарии гигиенӣ, оби нӯшокӣ таъмин гардида, дар корхона ошхона, нуқтаи тиббӣ, варзишгоҳ, гӯшаҳои истироҳатию солимгардонӣ муҳайёст. корхона ҳаҷми истеҳсол ва таъмири вагонҳоро зиёд ва дар ин замина маоши кормандон баланд бардошта мешавад. нишондиҳандаҳои корхонаи мо ҳама соҳаҳо хело боло рафт. дар боло рафтани нишондиҳандаҳои истеҳсолии коргоҳ, баланд шудани маоши коргарон, беҳтар шудани зиндагии кормандон, албатта омили муҳимро ҳифзи меҳнат, ташкили шароити хуби меҳнат дар коргоҳ роли муҳим мебозад. дар чорабинии таъмини ҳифзи меҳнат асоси пешравии истеҳсолот арзёбӣ гардида, ҳолати ҳифзи меҳнат ва шароитҳои иҷтимоӣ дар соҳаи роҳии оҳани Тоҷикистон баррасӣ ва ҷалбу тайёр кардани мутахассисон дар шароити муосир аз самтҳои муҳиму асосии соҳа дониста шуд. иштирокдорон оид ба татбиқи сиёсати давлатии ҳифзи меҳнат, таъминоти иҷтимоӣ ва суғурта, назорати ҷамъиятии риояи қонунгузории меҳнат аз ҷониби иттифоқҳои касаба, бастану иҷрои созишнома ва шартномаҳои коллективӣ, мусоидат ба афзоиши даромади кормандон, саривақт пардохт намудани музди меҳнат, додани мукофотпулӣ, кӯмакҳои моддӣ, хизматрасониҳои тибби санитарӣ, шароитҳо барои истироҳату табобату солимгардонии кормандон андешаҳо баён доштанд. дар ҷамоати деҳот ва назди муассисаҳои таълимии шаҳри Панҷакент
барои фароҳам овардани шароити таълиму тарбия бунёди синфхонаҳои иловагӣ идома дорад. барои хонандагон шароити хуби таълим фароҳам оварда мешавад. гузориши Фарҳоди Раҳмат. дар шаҳри Панҷакен имрӯзҳо баробари бунёди биноҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ таваҷҷӯҳ баҳри баландбардоштани таълиму тарбияи насли наврас, дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи инноватсионӣ, техникиву технологӣ, ихтироъкорӣ ва дигар самтҳои талаботи замони муосир равона карда шудааст. дар муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакен ки беш аз 1000 нафар хонандагон таҳсил менамоянд, барои дар сатҳи хуб сурат гирифтани раванди таълим аз ҷониби маъмурият ва омӯзгорон синфхонаҳои таълимии фанни физика, химия, география, фанни геометрия бо аёниятҳои нав муҷаҳҳаз гардонида шуда, рафти таълим аз рӯи барномаҳои Вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ бо истифода аз аёниятҳо шабховар ҷараён мегирад. зиёда аз 700 нафар хонандагон дар озмунҳо иштирок карданд, бо тайёрӣ пухта омада буданд. мо боварӣ комил дорем ки ғолибони даври мактабӣ озмуни илм, фурӯғи маърифат, фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. дар озмунҳои шаҳрӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. дар муассиса вобаста ба ҳар фанни таълимӣ барои хуб гузаштани дарсҳо аз методҳои таълимӣ васеъ истифода бурда мешавад ки он як роҳи авазмандӣ ва ҷалби хонандагон ба омӯзиш мебошад. дар муассисаи таълимии рақами 1 шаҳри Панҷакен барои дар сатҳи хуб ва дар синфхонаҳои муҷаҳҳаз таҳсил намудани 2299 нафар хонандагон аёнияту дигар воситаҳои таълим фароҳам оварда шуда, дар рафти дарсҳо аз он васеъ истифода бурда мешаванд. хонандагони мо ба фанҳои дақиқ бисёртар рӯй меоранд, чунки дар озмунҳои шаҳрию вилоятии ҷумҳурӣ ҷойҳои намоёнро гирифта истоданд. хонандаи болоёқати мо Баҳрев Соҳибҷон дар равии табиии риёзӣ соҳиби ҷойи аввал гардид дар озмуни академияи хурди илмҳо. дар муассиса барои шавқмандии хонандагон ба омӯзиш ташкили гӯшаҳои деворӣ, озмунҳои китобхони беҳтарин ва мусобиқаи ки бештар медонад ташкил карда шудааст. аз ҷониби маъмурияти муассиса байни хонандагон озмун барои иштирок дар олимпиадаи шаҳрии вилоятӣ ба роҳ монда шуда. баробари он дарсҳои иловагӣ, маҳфилҳо барои тайёрӣ ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ ташкил шуда, хонандагонро ба чунин чорабинӣ омода менамоянд. ман зиёда аз 10,000 байт шеър азбар намудам, 150 то китоб хондаам ва зарбумасалу чистону латифаҳоро азбар намудам. дар шаҳри Панҷакен барои таълиму тарбияи насли наврас 136 муассисаи таълимӣ, 18 муассисаи то мактабӣ фаъолият доранд. барои сифатан беҳтар кардани шароити омӯзиш дар назди 17 муассисаҳои таълимии маркази шаҳр ва деҳот сохтмони синфхонаҳои иловагӣ идома дорад ки бо мавриди истифода қарор гирифтан барои таҳсили 2565 хонандагон шароит муҳайё мегардад. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорем.